дар моҳи рамазон агар ин хел карда бошад, ҷош дузах мешавад. ҷоҳое ки ҳамаи ҳамун фурӯшандаҳо ҷоҳошон дузах мешавад. касоне ки мусулмон шуда ҳамин чизҳоро мефурӯшанд, ҳамаш худованд ҳамаи онҳоро дида истодааст чӣ кор карда истоданд. ҳатто дар моҳи рамазон нархҳое ба ҷои поён фаровардан, азбаски бепул додан. Бепул наде, вай камтар арзон кун, ки худованд болои сар дида истодааст. 700 сомонӣ, 500-700 сомонӣ маош вай чӣ хел гузаронад? Одам чӣ хел мегузаронад? Вай 700 сомон кати дар моҳи рамазон, як моҳи рамазон даже гузаронда намешавад. Мурданатон бе аин фурӯшандагӣ. Гап дар сари он нест ки давлат бояд ёрдам кунад ё ки чизҳоро аз ҷое ки мехаранд, намедонам аз куҷо мехарад, аз Китай мехарад, аз куҷо мехарад, баҳона ҳамин аст ки ман қимат харидам. Яъне дурӯғгӯҳо дурӯғ мегӯянд. Бисёриш ҳамунҷо дар Душанбе, дар Хуҷанд, дар шаҳрҳои Бохтар, дар ҳама ҷи шаҳрҳои Панҷакент, яъне аз шаҳрҳои дигарҳоям ҳастанд, ки бисёриҳош қимат шудагиянд чизҳо ва инҳоро худо мезанад. Албатта одамҳо намедонанд чӣ кор кунанд, моҳи рамазонро чӣ хел гузаронанд, ҳеҷ дар фикр мондагиянд. Дар Душанбе ярмарка сохтанд, давлат ярмарка сохт, ки мардум камтар чизҳоро арзон харад, вале дар ҳамон ҷоям одамҳо киссаи худашро фикр мекунанд. Онҳо фикр мекунанд, ки ман ин чизро қимат фурӯхта ман бой мешавам ё ки пулдор мешавам. Ин хел нест. Онҳо дузах меравад. Рост сӯи дузах мераванд. Тамом. Ин чизҳо ҳамааш саволу ҷавоб дорад дар охират, ки ту ба чӣ фурӯхтӣ, ба кӣ дурӯғ гуфтӣ ва чӣ гуна фурӯхтӣ. ва одами мусулмон, яъне мусулмон нестем мо аз кофирам бадтарем. ҳамин хел аст. дӯстони азиз, ин дар моҳи шарифи Рамазон хеле одамҳо хастанд ва сол аз сол бадтар шуда истодааст. ҳатто дар як моҳи Рамазон фикр кунед, ки дар моҳи Рамазон шумо бояд як инсоф дошта бошед, аз худованд тарсед. дӯстони азиз, видеои имрӯза ба охир расид. ҳатман комментария нависед ва лайк монед ва дар тамоми ҷо паҳн кунед видеоро.